Салом алейкум. Хуш омадем ба авиакасаи Ройгон Авиа. Имрӯз табрик мегем канали Ройгон Авиаро ба 11000 нафар расидем дар охири моҳи январ ва подписчикои канали Ройгон Авиа дархост карданд ки нархномаи билетои душанбе Санкт-Петербург Душанбе ва инчунин Душанбе Казан Душанбе Новосибирск Душанбе Самара ва Самара Душанбе аз 1 феврал то 28 феврал нархномаро гап занем. имрӯз фурсат фаро расид ва видеоро то охирша тамошо кунед. сипосгузории худро баён мекунам ба кулли подписчикои канали Ройгон Авиа ва раҳмат ба он нафарое ки комментариҳои хуб менависен, классҳои худтонро дариқ намедорен ва канала дастгирӣ мекунед. мегзарем ба нархномаи билетҳои самолёт. дар моҳи феврал аз 1 феврал то 28 феврал Душанбе Санкт-Петербург аз 30000 то 32000 метавонед харидорӣ кунед. Санкт-Петербург Душанбе аз 1 феврал то 28 феврал аз 14000 то 16000 метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи феврал аз 1 то 28 феврал Душанбе Казан 18000 рубл то 26000 рубл метавонед харидорӣ кунед. аз Казан ба Душанбе аз 8000 рубл то 10000 рубл метавонед харидорӣ кунед. дар моҳи феврал аз 1 то 28 феврал Душанбе Новосибирск аз 19000 то 24000 метавонед харидорӣ кунед. аз Новосибирск ба Душанбе аз 10000 то 14000 метавонед харидорӣ кунед билетҳои самолёт аз канали Ройгон Авиа. дар моҳи феврал аз 1 то 28 феврал Душанбе Самара наздиктар ба Москва аз 20000 то 24000 рубл метавонед харидорӣ кунед. Самара Душанбе аз 9000 то 12000 шумо метавонед харидорӣ кунед. бародарои азиз, билетҳои самолёт ба самти Шеремет ва Бухтар арзонай ва инчунин Домодед ва Кулоб, Жуковский Кулоб арзонанд. метавонед харидорӣ кунед. рақамҳои дар болои экран мемонам. метавонед дар WhatsApp нависен ва саволои худтон ҷавоб бигирен ва харидории чиптаи самолёт кунед. ташвиш нашин. ҳамон нафарое ки российский паспорт дорен ва бенавбад видеои зиёд шидагие ки аз рез мегардонанд, мобилизатсия айни ҳол бале гардондастанд аз резҳо, но ҳамон нафарое ки штрафҳои зиёд доранд, штрафҳои носупорида доранд, суди мистӣ доранд ва ба ҳамин тариқ гардондастанд. официально буромадагӣ нестай қонун ки бигардонанд гражданинои Россияро ё ин ки мобилизатсия даъват кунанд. бисёртар ҳамон нафароеро мегардонанд ки хизмат кардагӣ нестанд до синни 30 солара ва нафарое ки фарзандои ноболиғ дорен, 4 фарзанд, хо гражданини Тоҷикистон бошанд, хо гражданини Россия, шумо метавонед ки ба ватан сафар кунед бе ташвиш ва ногуфта намона ки редо саршидагай хусусан дар котельники бели дачада эҳтиёт бошем. худоҳофиз. классҳои худтонро дариқ надорен. то дидори оянда. билета беҳад арзон харидорӣ кардагем. беҳтарин канали Ройгон Авиа бародаро харидорӣ кунед.